ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чанд намуд квартира, замин ва хонаҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. Квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Бухта, Рудакӣ, Ваҳдат, Ҳисор ва тарафҳои Кӯлоб, ҳамин тарафҳо ҳаста Бадро ки ҳамашон бо нархҳои арзон ва ҳаста квартираҳои иҷора ҳам ҳаста ки яъне квартира иҷора ҳам дода мешавад ки ҳаминҳо ҳамашон баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор астем. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Шумо агар хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, сурат маълумотро кунед, мо фурӯшта мегузорем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 94 сомонӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразем гуфтага аст, поёни ноҳияи Обчакорон. Ай Гипразем мега ҳамагӣ 2 километр дура мега то хонара. Шаҳри Душанбе, Гипразем, поёни ноҳияи Обчакорон гуфтага аст. Ай Гипразем 2 километр поён. Дубор маълумотро хондам ки шитоби шумода фаҳмо бошад. Ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр. Якта калидор ошхона баня кухони дурушта гирди хона маҳкам подвал ам дорад. Дӯстони азиз ки 2 намуд об дорад ки 3 дар хона тайёр ва 3 дар дига хонада фундаментош рехтагӣ аст. Обшим 6 дар хона аст, 3 дар хонаш уҷуд тайёр, 3 дар дига хонаш фундаментош рехтагӣ аст. Ва дарахтори мевадиҳанда дорад. Дӯстони азиз гирдаш маҳкам дарони хонаҳо ремонт кардагӣ калидор ошхона баня кухни пеши хона бито ва подвалам дорад. Дастрош мегад мефурӯшем бо нархи $40,000 бардор назди бо арзонтарам мешад ки аз территорияи Ваҳдат мега ягон квартира боша алиш мекунем. Дӯстони азиз, агар шумо ҳамин аз заминшам харед, заминшам отдельно фурӯхта мешад, яъне ки 4 сотиқ замин дорад ки отдельни мисол 1 сотиқа 2 сотиқа хоҳен мефурӯшанд. 1 сотиқша $5,500 мега соҳибшон бо арзон мешавад. Кадоме ки аз территорияи мисол Ваҳдат квартира дорад мега ба ҳамин хона алиш мекунем, дигаша маслиҳат мекунем. Хоб заминашам отдельно фурӯхта мешавад ва хонашам отдельно. Хонаш обшим бо нархи $40,000 рақамошон аст. дута кор мекунад ва дар рақамошон ҳар дашта имо ба васаб пайваст дорад. ҳуҷҷатош 100% марамат занг занем. Дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар деҳаи Саъдуллои Шариф гуфтага аст соҳибшон. Ноҳияи Восе, деҳаи Саъдуллои Шариф. Ҳамин хел мисол маълумотоша пешниҳод кардага соҳибшон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бадарон. Якта калидор баня кухни дурнушда. Дар они хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, абои нав часпондагӣ, дар тезаҳои пачка бо сифати баланд хонаи навсохт. Не ки фақат ам сиёнкои даруни хона аст, не ки ай берунаш сиёнка накардан. Шумо ки агар харидори аниқ бошем, ба шумо масалан сиёнка карда яъне ки гирифта роя мекунам берунша. Дар наздикии хона мегад мактаб аст, духтурхона, масҷид, магазин ҳамаш дар наздикиш мегад. ҷои беҳтарина омада бинед мегад обсечам паст, яъне дорад ҳуҷҷат ва қоидави як калидори дароз 3 дар хона бадро бо баня кухни ҳамаш дар дарунаш. хоб дастрошам мегад мефурӯшед бо нархи $160,000 сомонӣ бардорон. одамоне ки наличӣ мегиранд мега бо арзонтар карда метиҳем мега то қасуми холӣ омада бинед мега арзон карда метиҳем. ина рақамо мегафоншон кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. Марамат тамос гирифта занг зада бо маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон пурсед. марамат. Дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес, рақамошро нависа рекунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада албатта мегузорем. квартираи навбатӣ аст. дӯстон ки фурӯхта намешавад, танҳо иҷора дода мешавад. қарор дорад дар шаҳри Норак, райони Шамсулло Юсуфӣ гуфтага аст. маркази шаҳр мешавад. пеши ҳукумати шаҳрӣ, милисахона, садиқ, масҷид, мактаб. дар пеши маркази шаҳри Норак, пеши райони Шамсулло Юсуфӣ гуфтага аст соҳибшон. маркази шаҳр мешавад. квартирае ки ба иҷора. як хонага дӯстони азиз дар якум ошина қарор дорад. 42 квадрати метр. доми 4 ошина дар якумаш қарор дорад. дӯстони азиз ки квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. об свет ҳастай ошхона баня кухни кондитсионер стиральная машина телевизор холодильник микроволновка кухонный гарнитур печка
тёпли пол ва баняш мегад люкс хона мегад квартира бо ҳамаи чизи чораш мегад, яъне иҷора метия мегад соҳибшон дастрӯшни якмоҳаш 1300 сомонӣ. ба муддати дароз мегад метиҳем кадоме ки мисол ҳамихе квартира мешина мегад, яъне ки дар ҳамин рақамҳо занг зананд бо дигар масъулиятша бо худашон мекунен. дар они квартираҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ обсудиш пастиани аст ҳамаш қоидави аст бадор ина рақамҳошон мисол апаҳои хонаҳо ягон хоҳар акай касе ки мегирад рақамҳо расия кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам имо ватсапдо як моҳа иҷорааш 1300 сомонӣ бо ҳамаи чизи чораш ки дақиқи нарху вообще намеёбем. ҳама чи дорад ки фақат бадари зиндагӣ мекунен ҳар моҳ ҳамин сума метаҳен. марамат хоҳед бо қатшо занг зад дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотонам мегузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо подписаш мекунен. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳоти маърифати ду гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи рӯдакӣ ленинский район ҷамоати яъне деҳоти маърифати ду ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тавра бардорад ки якта калидор ошхона баняк кухни дорад. даруни хонаҳо таъмир аст ҳоҷатхона отдельный беруни хонаҳо гирдаш маҳкам кухни ҳаммом дар даруни хона. хоб дастфурӯш мегад мефурӯшем мега просто мегад россия мерем мега мекучем мега ба ҳамин хотир арзон мефурӯшем. ин хона хонаи навсохта уже омода даруношон ремонт кардагӣ об свет мегадо дар тирезаҳои нав часпондагӣ калидор ошхона баняк кухни ҳамаш дар дуруни хона. хона мегад бо маслиҳат фурӯхта мешавад ё ки ба ягон квартирам алиш мекунем мега аз температураи душанбе температураи 33 микрограмм мегад духонага боло боша мегад ё ки духонага якхонага мешавад мега хай вариантиҳоятона пешниҳод кунем. ино москва мекушем мега яки як мисол ягон вақт хай мисол душанбе дамгирӣ меомадиян. ин хонаи навсох ҳамаи шароитош муҳайё навеса дар тезаҳои нав часпондагӣ даруни хона ҳамашон ремонт кардагӣ аст. нархи хона бадро бо маслиҳат фурӯхта мешавад яъне ки арзон карда метиҳем мега соҳибшон. ноҳияи рӯдакӣ деҳоти маърифати ду ҳамаи шароитош муҳайё аст ҳуҷҷат дорад. марамат дар рақамҳошон занг дар ин рақамҳошонам ватсап пайваст дорад ва ин рақамҳои расия дӯстони азиз 24 соат кор мекунад. марамат занг занед ва навори моро дар ватсап имотон подписаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур гуфтагӣ аст 9 километр назди мағозаи ҳоҷиён. духонага квартира аст бадрон ки сехонагаш кардаган дар чорум ошина қарор дорад 50 квадрати метр. бо обсои таъмин аст ошхона баняк кухни термис кондитсионер дорад лаби роҳ да мегад ҳамаи чизҳои лозимиш мегад дар наздикиш. рӯпарои дом мегад мағозаи ҳоҷиён мактаб амихе чизҳо наздикиш аст яъне ки чизе ки мисол мехоҳен ҷои хуб да мегад соҳибшон омада бинен. духонага сехонагаш кардаган дар чорум ошина бо ҳамаи шароитои зиндагӣ ремонти хона бениҳоят ремонти хуб аст. хоб нархи квартира мега 340 000 сомонӣ аст бо арзонтар мешавад. одамоне ки наличи мехарад соҳибшон гуфтага ки савдои хуб карда метиҳем мега савдош танҳо дар дуруни ҳамин квартира омада бинен мега маъқултон бошед арзон карда метиҳем. нархи квартира чӣ хеле гуфтам 340 000 сомонӣ рақамҳои мегафоншон нависига аст. маърамат дигар маълумотҳои пурраша гирен. шумо дам агар хали квартираҳои фурӯшии хона замин мошин бошад маърамат шумо роҳӣ кунед мо инамихе фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки хонаи фурӯшии арзона қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои лӯчоб гуфтагӣ аст лаби ҳавзда. шаҳри душанбе лӯчоб лаби ҳавзда аз маркази шаҳри душанбе камтар берунтар. ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад бадрон ки ду дар хона кардагӣ тавре ки даруни хонаҳо монтаж катур кардагӣ фақат ами як рангу буруш мондагӣ. ду дар хонаи временка барои зиндагитон мешавад. гирду ванашта одамо зиндагӣ дорад ва обсӯячам дорад ҷои бо ҳавои тоза мегӯяд соҳибшон ҷои хона мекардагӣ заминам дорад. хоҳем бо мисол ҷои хонаи нав ҳаста ин временка барои ҳозираша мешавад ва метавонед далши хона кунен. хона бодро ҳуҷҷатошам дорад наҷа бо суратшам мондагӣ аст дастфурӯш мегӯяд мефурӯшад бо нархи 99 000 сомонӣ. одамоне ки мехаранд мега бо арзонтар карда метавонад рақамҳо мегафоншон кор мекунад аз температураи душанбе 99 000 сомонӣ боз арзон муомила мекунем мега соҳибшон. маърамат хай бо занг зада маълумотҳои пурра ва сатифоизаи дигаша аз соҳибашон гирен. дӯстон азиз лайкора фаромӯш насозем.
хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтага аст. ҷамоати лохур мегӯянд соҳибшон деҳаи меҳнатобод ҳамин навистиян соҳибшон ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати лохур деҳаи меҳнатобод ҳамагӣ бадрон 6 шотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ бадрон ки хона коробка якта калидор ошхона баня кухни хона бо ғишти пухтакати яъне бардоштагиан фақат деволо яъне болош пӯшондагӣ номондагӣ аст ва дурнош хай кор дора болоша мепӯшонен мисол хела кори дигааш аст фақат деволи хона бардоштагӣ тамом дарахтони навниҳол дорад обсвечам аст дастирош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ. хоб дӯстон аз вариантҳои алишам аст ягон мошинам боша мега ба мошинам алиш мекунем кадоми сумкате мегирад арзонтар мешавад. ин рақамҳо телефоншон мегафон аст кор мекунад маълумотои пурра ва 100% аз ҳамин рақамҳо гирен ин ҳамҷа маълумотош хона коробка яъне сохтмош нопурра ғишти пухтакатӣ. агар шумо дар маҳалли хонаҳои фурӯшӣ бошад квартира замин мошин ягон техника чизе ки барои фурӯхтан набошад бадрон сурат маълумот адрес рақамотро нависта роя кунем мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дӯстони азиз дар имрӯза наворҳомон хай хонаҳо камтарак шудааст барои ҳамин чанд қаймат пешкашдон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.